тақрибан баъд аз 6 моҳи баргузории чемпионати ҷаҳон дар риштаи ҷудо шаҳри Тошканди Ӯзбекистон дигар бора макони баргузории мусобиқаи баланди ин риштаи варзиш интихоб карда шуд. рӯзҳои 3, 4 ва 5 марти соли 2023 мелодӣ маҷмӯаи бошукӯҳи варзишии Юнусобод макони баргузории Гранд-слами Тошканд интихоб карда шуд. баъд аз интихоби роҳбарияти нави Федератсияи ҷудои Тоҷикистон бо ҳидоят ва дастгириҳои президенти он Исмоили Маҳмадзоир, ҳайати мукаммали Тоҷикистон дар ҳайати иборат аз 13 варзишгар ба макони баргузории мусобиқа сафарбар карда шуданд. марҳилаи навбатии фаслҳои ҷаҳонии ҷудо дар шаҳри Тошканд, пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон доир шуд. ба фарқ аз чемпионати ҷаҳон ин маротиб мизбонон мусобиқаро на дар Ҳумо Арена, балки дар маҷмӯаи варзишии Юнусобод доир карданд. дар Гранд-слами Тошканд 2023 364 ҷудокор аз 49 давлати дунё иштирок намуданд, ки дар миёни онҳо 13 ҷудокори тоҷик, 2 зан ва 11 мард низ ҳузур доштанд. дар рӯзи якум 5 нафари онҳо майдондорӣ карданд. аз байни ҷудокорони мо нахустин шуда ба рӯи татами бонувон баромаданд. Шукрона Карчиева, ки дар вазни 48 кило баромад мекард, дар даври якум аз ҷудокори мизбон Фотимахон Турсунбоева шикаст хӯрд. шоҳида Қаландарова бошад дар вазни то 57 кило дар даври якум бар намояндаи Қазоқистон Балнур Курманбай бо имтиёзи вазари дастболо шуд. аммо дар даври дуюм ӯ аз варзишгари бо маҳорати ҷопонӣ Тамаоки Момо, ки дар охир ғолиби ин вазн гардид, шикаст хӯрд. дар вазни 60 килои мардон Муҳаммадсолеҳ Қувватов бар Казибек Ченебеков аз Қирғизистон бар ивази вазари дар 10 сонияи аввал кор кардааш пирӯз шуд. вале дар даври дуюм бо сабаби камкорӣ ва баромадан аз гилем пайдар ҳам ба ҷудокори мо дар рақобат бо Дилшодбек Баротови узбек 3 шидо нишон доданд ва Қувватов низ иштироки худро дар Гранд-слами Тошканд ҷамъбаст кард. ҷумҳурии моро дар вазни 66 кило ду ҷудокор Шаҳбоз Саидаброров ва яке аз истеъдодҳои беҳтарин миёни паҳлавонони ҷавон Эмомалии Нуралӣ намояндагӣ намуданд. агар Шаҳбоз ба осонӣ дар даври якум ҷудокори қирғиз Эрбол Абасбековро шикаст дода бошад, пас дар даври дуюм аз ҷудокори мизбон Сардор Нуруллоев шикаст хӯрд. Эмомалӣ намояндаи дигари вазни 66 килои мо бо дурахшиши олии ҳунару маҳорати худ ҳамаро шефтаву мафтуни худ намуд. Эмомалии Нуралӣ дар ҳамоварди нахуст бар Ҳаким Оғомамедов аз Туркманистон 39 сония боқӣ мондан то анҷом бо имтиёзи иппон зафар ёфт. маврид ба зикр аст, ки ҳамон рӯз Эмомалӣ бо як боварии хос дар майдон куштӣ мегирифту яке паси дигари ҳарифонашро аз пеши роҳ мебардошт. Мавсуф дар даври дуюм бо як имтиёзи вазари дар баробари Бобур Бадиеви узбек пеш буд, вале бо ин иктифо накарда дар поёни рақобат ҳарифро ба тахтапушт афтонду дастболо шуд. рақиби даври чаҳорякниҳои ҷудокори мо яке аз варзишгарони муваффақи Фаронса Валид Хайр буд. ин ҷудокори 27-солаи фаронсавӣ ҳоло бо 3230 имтиёз дар радабандии вазни мазкур дар зинаи нуҳум аст. Эмомалӣ ӯро низ бо иппон шикаст дод ва роҳ пеш гирифт ба даври нимниҳоӣ. яке аз лаҳзаҳои хотирмон дар рафти Гранд-слами Тошканд 2023 рақобати даври нимниҳоии вазни 66 кило байни варзишгари мо Эмомалии Нуралӣ ва ҷудокори рақами 1 Ӯзбекистон дар ин вазн Муҳриддин Тилолов буд. Эмомалӣ ӯро ҳамагӣ дар муддати 14 сония мағлуб кард ва роҳ пеш гирифт ба рақобати финалӣ. ба андешаи коршиносон усули истифодашуда ва чобукии фавқулодаи Нуралӣ дар ҳамон лаҳза бори дигар аз маҳорати вижаи ин ҷаҳонпаҳлавони ҷавони тоҷик дарак дод. рақобати хотирмони имрӯзаи Нуралӣ барои шумо кадомаш буд? албатта фикр мекунам ин ҳамун рақобате ки бо нимфиналӣ буд, ин бо як паси по дар ин фикр мекунам ҳамин буд. барои ҳама маълум аст ки ҳамин рақобат буд. аз мураббӣ сармураббии дастаи мунтахаби кишвар вақте пурсон шудем, гуфтанд ки аз ҳама рақобати муҳими имрӯза барои Эмомалии Нуралӣ ин рақобати даври нимниҳоӣ муқобили Тилолов буд. барои шумо чӣ? ман фикр мекунам ки
اون بسیار رقیب خوب بود و یک سال پیش اون در بالشای شلمی گروزیا با امام علی نورعلی غالب آمده بود. ما مدت چند ماه به کار کردیم، امروز نتیجهش گرفتیم. рӯзи 1 гранд-слами Тошкент 2023 ҷанбаст мешуду дастаи мизбон Узбекистон бе медали тилло монда буд. ҳамаи умеди онҳо ба рақобати финалии вазни 66 кило вобаста буд. аммо маълум шуд ки мизбонон ҳисоби китоби хато доштанд ва аз ҳунару маҳорати паҳлавони тануманди тоҷик Эмомалӣ Нуралӣ бехабар буданд. Эмомалӣ дар набарди ҳалкунанда бо Сардор Нуруллоеви узбек рақобат кард. аз як тараф садои ғулғулаи мухлисони маҳаллӣ, аз ҷониби дигар дахолатҳои ноҷои довар ва аз сӯи дигар бори нахуст ишрок кардан дар финали гранд-слам ба ҷудокори ҷавони мо фишор меовард. вале Нуралӣ ҳамаи ин мушкилию монеаҳоро бо сарбаландӣ сипарӣ мекарду ба ҳариф дар татами муқобилияти арзанда нишон медод. дар рафти рақобати финалӣ Эмомалӣ Нуралӣ ду дафъа дар ҳолати мушкил қарор гирифт, аммо ҳар ду маврид аз вазъияти мушкилтарин баромад. بود که ما پهلو هفتیم حالتی اسایتومی میگیره یه دستی پهلوانی ما رو میگیره. در اینجا امامعلی نورعلی خود رو میخواهد از دستی چنگال رقیب را کنه. امامعلی نورعلی باید سمت دیگر گذارد. بله خوب است سرکتورش سمت دیگر گذاشتن برای امامعلی نورعلی. ما زیر چنگال میمونیم. نه از این حالت مشکل دست دادن برای امامعلی نورعلی. دست باید از این وضع مرکب برایت. این حالت است که بیروز خواجه‌زاده را به یاد میماند و از این چنگال رقیب چگونه با مشکلی برآمده بود. امامعلی نورعلی هم با همون شیوه دستی خود را میخواهد از دست رقیب را کند وگرنه تمام گلزگو برمیخیزیم. آفرین برایت. вақти асосии ғолибро муайян накард, кор ба голден скор кашида шуд. аз голден скор ҳам тақрибан 2 дақиқа гузашт ва Нуралӣ дар як аксулҳуҷум ҳарифро ба тахтапушт афтонду сазовори медали тилло шуд. چگونه بود رقابت فینالی؟ رقابت فینالی خیلی دشوار گذشت لیکن خوشبختانه ما پرچم تاجیکستان رو در این عرصه بین‌المللی بلند داشتیم. ما امروز دیدیم که شما مقابل 3 ورزشکار ازبکستان غلبه کردید. مقابل ورزشکاران میزبان رقابت کردن چگونه بود برای شما؟ مقابل ورزشکاران میزبان خیلی ورزشکاران خوبشان بسیار بودن. خیلی ما توانستیم که بر آنها غلبه کنیم. با مخلصان گفتنی آنها دارم که با ورزش باشند و همه با یک آواز از صمیم قلب میگیم تاجیکستان به پیش. дар давоми 3 рӯзе ки дар Тошкент гранд-слами ҷудо барпо шуд, мухлисони зиёди ин ришта аз Тоҷикистон ба макони баргузории мусобиқа ташриф оварда буданд. илова бар ҷудо мусобиқаи ҷоми Осиё дар риштаи футбол байни ҷавонони зери 20 сола низ таваҷҷӯҳи ҳаводорони варзишро ҷалб карда буд. мо ҳам аз фурсат истифода бурда бо чанде аз мухлисоне ки ба шаҳри Тошкент ташриф оварда буданд ҳам суҳбат шудем. خب مرحمت سخن اول با شما خود رو معرفی کنید. از کجا آمدید؟ چگونه بود روزهای یکم و دوم برگزاری مسابقه؟ ما از شهر دوشنبه آمدیم. در این مسابقه که امروز برگزار گشته ایستاده است ورزشکاران ما خیلی خوب برآمد کردند و نتیجه های خوبی به دست آوردند. ما میخواهیم در آینده هم همین نتیجه ها شود پرچم تاجیکستان را بلند برداریم. ما از ناحیه دنقره جماعت سنگتوده با همراهی برادران برای همین ورزشکاران رو دستگیری نمودن با همین گرندسلم تشکیل نمودیم. طول 3 روز می شود که ما در این گرندسلم حضور داریم و ورزشکاران خود رو دستگیری نموده. میخواهیم که در آینده از این مقام های بلند رو اشغال نموده پرچم عزیز وطن خود رو بلند برداریم. سالهای زیاد است که ما مخلص همین جودو هستیم. ای دورای رسول باقیوف ما چی میکنیم مخلصی میکنیم. این همین سامان محمد بیکوف که ایرسیه برآمد میکردند ما مخلصی برای ویا میکردیم
یا بهروز خوجازاده تیمور رحیموف همه همون چیار دستگیری میکنیم ما همه وقت مخلصی های همین زودای تاجیکستان هستیم. дар рӯзи дуюми гранд-слами тошканд 2023 чаҳор варзишгари мо дар вазнҳои 73 ва 81 кило дунафарӣ ба рақобатҳо мепардозанд. яке аз рақобатҳои нахустине ки ба нақша гирифта шудааст дар гилеми б бо иштироки муҳаммадшариф наҷмиддинов баргузор мегардад ва баъд аз ӯ дар вазни 73 кило беҳрӯзи хоҷазода низ бояд ба рақобатҳо пардозад. сипас варзишгарони дастаи вазни 81 кило сомон маҳмадбеков ва ҳамчунин муҳаммадҷон абдуҷалилов низ ба рақобатҳо мепардозанд. бо дар назардошти он ки дирӯз эмомалӣ нуралӣ дар ҳамин майдон дурахшиши олие дошт, ман фикр мекунам варзишгарони имрӯзаи мо аз он рӯҳ илҳоми тоза мегиранд ва ҳатман кӯшиш мекунанд бо як дастовези арзанда ба ватан баргарданд. дар вазн то 73 кило беҳрӯзи хоҷазода дар даври якум Наримон Мирзоевро аз Озарбойҷон ноком кард, аммо дар даври дуюм аз ҷудокори бо маҳорати шветсарӣ ва яке аз пешсафони радабандии ҷаҳонии ин вазн Нилс Стамп шикаст хӯрд. наҷмиддинов маҳмадшариф низ дар ин вазн ҳунарнамоӣ кард. ӯ дар набарди нахусти худ бар Фарҳод Назаров аз Туркманистон дар 35 сония ғолиб баромад, аммо дар даври дуюм аз ҷудокори мизбон Муродҷон Юлдошев шикаст хӯрд. ҳарчанд дар голденскор паҳлавони мо як партофт анҷом дод ва ибтидо ба ӯ базарӣ доданд, аммо баъдан имтиёзи ӯ бекор карда шуд ва бо гирифтани шидои сеюм ӯ низ аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. طبق قاعده بین المللی همون اصولی که اجرا کرد محمد شریف وای حساب نمیشه چون که وای همون گلیم استفاده بود و ورزشگر توپ خورد. این طبق قاعده بین المللی اون اصول حساب نمیشود و پشتش به زمین رسید و زمین استفاده بود برای توپ دادن و حساب نمیشود. муҳаммадҷон абдуҷалилов қаҳрамони охирини чемпионати тоҷикистон дар вазни 81 кило иштироки худро дар гранд-слами тошканд дар даври якум ҷамъбаст намуд. ӯ аз маъруф хидиров ҷудокори узбек мағлуб шуд. сомон маҳмадбеков иштирокчии дигари вазни 81 кило аз тоҷикистон буд. ӯ дар рӯзи дуюм бо дурахшиши худ ба хазинаи тоҷикистон медали дуюмро аз ин мусобиқа тақдим кард. сомон ба фарқ аз мусобиқаҳои қаблӣ ин маротиб бо боварӣ куштӣ мегирифт. маҳмадбеков дар ҳамоварди аввал бар абдулғани абдулраҳмон аз миср ғолиб баромад. ӯ бо усули буғӣ кардани ҳариф паҳлавони мисриро маҷбур кард то таслим шавад. сомон рақиби даври дуюми худ Сергей Кривчахи украиниро бо вазари дар дақиқаи охир коркардааш аз пеши роҳ бардошт ва роҳ пеш гирифт ба даври чаҳорякниҳоӣ. дар ин марҳила ӯ бо яке аз ҷудокорони номии Узбекистон Шарофиддин Болтабоев даст ба гиребон шуд. ҳариф ҳарчанд қудратнамоӣ кард, аммо сомон аз ӯ ҳеҷ камоӣ надошт ва ниҳоятан бо партофти анҷомдодааш ки аз ҷониби доварон вазари баҳо дода шуд муваффақ гардид. рақобат муқобили Шарофиддин Болтабоев ки варзишгари Ӯзбекистон буд, чӣ гуна барои шумо сипарӣ шуд? бисёр вазбин буд, мо дидем, мо дар толор эҳсос кардем. ман қатиш 3 моҳ пеш гирифтагӣ будам дар ҳамин Ташкент дар чемпионати ҷаҳон. дар онҷа хато кардам, схваткара хеле подарка кардам. да ҳавози медонистам ки вай якум дуюм минут зур мезана, баъд ҷон сус мешава. баъдам хеле тактика қатӣ, сеташида қатӣ ғолиба буромад. дар идомаи рақобатҳои гранд-слами Тошканд 2023 сомон бо ду бародар аз сулолаи паҳлавонони борчашвилиҳо ки аслан аз чечентаборони Русия мебошанду солҳои 90-уми асри гузашта ба кишвари Австрия ҳиҷрат намуданд зурозмоӣ кард. сомон дар даври нимниҳоӣ аз ҷудокори қудратманди кишвари Австрия Шамил Борчашвили ки дар охирин бозиҳои олимпӣ ва чемпионати ҷаҳон медали биринҷӣ дорад ва ҳоло дар радабандии ҷаҳонии вазни зери 81 кило дар зинаи шашум аст, шикаст хӯрд. лек сомон муборизаро барои медал давом дод ва бар Воҳид Борчашвили бародари Шамил Борчашвили зафар ёфту медали биринҷии ин вазнро аз худ кард. рости гап хати Борчашвили полуфинал да худам немного хато кардам. я расслабиться кардам, да, то что вай партер кашид, ман як пали задам ва зари додам, уже вақт кам мондагӣ буд, ам хеле бой додам. ҷои седа хатиш бисёр гирифтагӣ будам дар тамрино, медонистам чӣ мекуна, чӣ намекуна. баъд як
оценка гирифтам ва зари ҳамин оценка қатъӣ да канса буридам мусобиқа. Somon Mamadbekov дар вазни 81 гӯштини хуби хуб нишон дод. Мумкин буд ки хай финал гирад гӯшт. Ну самое главное медаль мо гирифтем. дӯстони гиромӣ чӣ тавре мушоҳида карда истодаед, ин намои умумии маҷмӯаи варзишии юнусобод аз дохил мебошад. аз рӯи мушоҳидаҳои мо чунин баромад ки дар ду рӯзи баргузории рақобатҳо ин маҷмӯаи варзишӣ пурра аз мухлисон моломол нашуд. намедонам ин ба чӣ рабт дорад. баъзе аз мухлисони маҳаллиро мо дар ин бора пурсон шудем. онҳо гуфтанд ки вақтҳои охир бо дар назардошти он ки варзишгарони узбек дар мусобиқаҳои дохилӣ хуб медурахшанду дар мусобиқаҳои дигари сатҳи баландтар аз ҷумла дар олимпиада наметавонанд арзанда рақобат кунанд ва соҳиби медалҳо шаванд. яке аз сабабҳои он будааст ки мухлисони маҳаллӣ кам таваҷҷӯҳ доранд ва ба чунин мусобиқаҳои бузурге ки дар шаҳри Тошканд мегузарад аз ҷумла дар риштаи ҷудо хело кам ташриф меоранд. ва ҳатто дирӯз дар рақобати финалӣ вақте Имомалӣ Нуралӣ бо Сардор Нуруллоев рақобат мекард, мо шоҳиди он ҳолате шудем ки як қисми зиёди анҳамин нишастгоҳҳо чӣ тавре мебинед холӣ боқӣ монда буд. имрӯз ҳам дар рӯзи дуюм пеш аз кушодашавӣ ҳоло мебинем ки қисми зиёди нишастгоҳҳо холӣ аст ва ҳамчунин бегоҳирӯзӣ ҳам дар арафаи оғози рақобатҳои финалӣ ҳамин гуна ҳолатро мо мушоҳида кардем. ҳамин давоми се рӯзе ки мусобиқаи мазкур шуда истодааст, мебинем ин толоре ки дар Узбекистон аст дур намешавад аз мухлисо. дар наздикии моро гран-при душанбе интизор аст. онҷо фикр мекунед ки толори мо аз мухлисон пур мешавад назар ба Узбекистон? бале, дар Тоҷикистон назар дида ба Узбекистон мухлиси гӯштини мо бениҳоят зиёд аст. ана дар моҳи гузашта ки мусобиқаи чемпионати республика буд, толор пур аз мухлис буд ва мо ҳам боварӣ дорем ки гран-при дар Тоҷикистон ки мегузарад хело ба сатҳи олӣ мегузарад. мухлис ҳам хеле зиёд аст дар гӯштини варзиши гӯштини дзюдо. мо боварӣ дорем ки дар он ҷо ҳам варзишгарони мо парчами Тоҷикистонро боло мебардоранд. баъд аз натиҷаи таърихӣ дар ду рӯзи аввал умеди мухлисони ҷудои кишвар аз натиҷаи мусбии ҷудокорони сангинвазнамон хело зиёд шуда буд. зеро дар рӯзи охир ҷудокори рақами яки сангинвазнҳои дунё Темур Раҳимов мебоист ба рӯи татами барояд. дар рӯзи сеюма ки мо боварӣ дорем ба паҳлавонамон ки Темур Раҳимов аст, Комроншоҳи Устопириён ҳастанд, Ҷаҳонгир Маҷидов аст, паҳлавонони мо ки мо аз онҳо умеди калон дорем ки медали якумро ба даст оварем, парчами Тоҷикистонро бардорем дар ин мусобиқаи бо шукӯҳи Гранд-слам Тошкент. чаҳор ҷудокори охирини дастаи Тоҷикистон дунафарӣ дар вазнҳои 90 ва ҷамъи 100 кило ба мубориза пардохтанд. Ҷаҳонгир Маҷидов дар даври якум бар Марсело Гомес аз Бразилия дастболо шуд, лек дар даври дуюм аз Карамноб Сагаипови лубнонӣ шикаст хӯрд. Комроншоҳи Устопириён ҷудокори дигари маъруфу номошнои кишвар дар даври якум ҳарифи худ Озодбек Муродови узбекро бо вазари ноком кард. ҳарифи даври дуюми ӯ Ҳазим Алӣ аз Миср ба рақобат ҳозир нашуд ва Комроншоҳ ба даври чаҳорякниҳоӣ баромад. дар ҳамоварди даври якчорниҳоӣ бо Ҷовани Ферейра аз Бразилия, Комроншоҳ дар Голденскор ва дар рақобати тасаллубахш аз Ҷаҳонгир Маҳмадрахимови узбек шикаст хӯрд ва бо гирифтани зинаи ҳафтум иктифо кард. Иброҳимҷон Элмуродов, паҳлавони ҷавони вазни ҷамъи 100 кило, дар даври якум иштироки худро дар Гранд-слами Тошканд ҷамъбаст намуд. ӯ ҳамовардро ба Гела Заалашвили, ҷудокори гурҷӣ бохт. чӣ тавре болотар ишора кардем, умеди асосии мо барои касби медал дар рӯзи сеюм аз Темур Раҳимов буд. Темур ки дар даври якум озод буд, дар даври дуюм дар 2 дақиқа бар Эрик Абрамов аз Олмон зафар ёфт. ӯ дар сонияҳои поёнии рақобат ҳарифро дар ҳолати асейкоми нигоҳ дошт ва роҳ пеш гирифт ба даври баъдӣ. ҳарифи ин дафъаинаи Темур Мунир Эртуг аз кишвари Туркия маҳсуб мешуд. рақобати онҳо баробар ҷараён дошт, вале 10 сония боқӣ мондан то анҷоми вақт ҷудокори турк вазари кор карду ба пеш баромад. ин ҳолат ҷудокори моро дар вазъи душвор қарор дод, аммо Темур Раҳимов дарҳол посух гардонд ва ҳисобро баробар кард. бо мушкилӣ ҳам бошад, вале Темур ин ҳарифи худро шикаст доду ба даври нимниҳоӣ баромад. рақиби ин давраинаи Темур барои ӯ ва мухлисони ҷудои кишвар ошно мебошад. Темур дар гузашта 3 маротиба бо Саито Тацуру, ҷудокори ҷавони кишвари Ҷопон, рӯбарӯ шуда буд, аммо ҳеҷ гоҳ бар ӯ зафар наёфтааст. ин маротиб мухлисони ҷудои тоҷик ба умеди оне ки Темур роҳу равиши шикаст додани Саиторо пайдо кардааст, ба ин рақобат чашм духта буданд, лек умедҳо ин дафъа ҳам барбод рафт. Саито боз бар Темур Раҳимов дастболо шуд.
ҷудокори мо муборизаро барои медал давом дод, аммо дар рақобат барои нишони биринҷӣ аз Гела Заалашвилии Гурҷитабор мағлуб шуд. Ба ин тартиб Темур дар ин мусобиқа сазовори ҷойи панҷум гардид. дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон бо як тайёрии хуб дидааст, чунон ки ба ҳамагон маълум аст, бо ташаббуси раиси федератсия Исмоил Маҳмадзоир тамоми шароитое ки ба варзишгарон, ба ҷудокорон дар кор аст, ҳама чӣ муайё аст ва дар муддати 20 рӯз дар шаҳри Душанбе аввалин бор дастаҷамӣ баргузор гардиданд ва ин як имконияте буд ки барои тайёрӣ ба ин мусобиқа ва чунон шоҳид ҳастед, дар 2 рӯз мо соҳиби 2 медал шудем, яъне медали тилло аз Нуралӣ Имомалӣ вазни 66 кило ва медали Сомо Муҳаммадбеков дар вазни 81 кило. ин як ифтихори мо аст ки ва дар оянда мо тайёр ҳастем ва федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон бо рӯбарияташон бачаҳоро тайёрӣ мекунем ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ва худи мо дар Душанбе гран-при дорем дар моҳи июн. ин як марҳила аст барои тайёрӣ ба гран-при Душанбе. ҳамаи командаи Тоҷикистон, агар хато накунам, хуб гӯштин гирифтанд. ҳамашон уже вай доранд, желание доранд ки мисол мефаҳманд ки ҳастай ёрдам ҳаст аз ҳама тарафа, метавонанд ки ҳама ино дар ҷои намоён ишғол кунанд. ман фикр дорам ки як мудду мо баъд این результат‌های انشالله با بسیارتر میشه، برای که بچه‌ها بسیار لایقمند بسیار در зборе که ما گذروندیم، تمرین‌های دسته‌جمعی در شهر دوشنبه. қатъи назар аз нокомиҳои рӯзи охир дар гранд-слами Тошканд 2023 дастаи мунтахаби ҷудои Тоҷикистон бо касби 1 тилло, 1 биринҷӣ, 1 ҷойи панҷум ва 1 ҷойи ҳафтум дар ҳисоби даставӣ сазовори ҷойи ҳафтум шуд. ин дастоварди шоён дар таърихи иштироки ҷудокорони тоҷик дар гранд-сламҳо дониста мешавад. ҳоло то бозиҳои олимпии тобистонаи Париж 2024 бештар аз 1 сол вақт ҳаст, аммо иштирок ва касби имтиёзҳо дар чунин мусобиқаҳо барои ҷудокорони мо басо муфид ва саривақтӣ мебошад, ки онҳо аз уҳдаи ин рисолати худ дар гранд-слами Тошканд 2023 ба қадри зарурӣ баромаданд. шаҳри Тошканд акнун навбатро ба шаҳри Тифлиси Гурҷистон медиҳад ва марҳилаи навбатии гранд-слам дар охири моҳи март маҳз дар ин шаҳри кишвари Гурҷистон баргузор мегардад. аммо варзишгарони мо ҳоло 4 рӯзи дигар дар шаҳри Тошканд боқӣ мемонанд ва дар ҳамин маҷмӯа дар машқҳои дастаҷамъонае ки Федератсияи ҷаҳонии ҷудо ташкил кардааст иштирок мекунанд. бинандагони гиромӣ, бо ҳамин сафари мо ҳамроҳи ҷудокорони кишвар ба шаҳри Тошканди кишвари Ӯзбекистон хотима меёбад. то дидорҳои дигар, хайр.